дар сохтори пажӯҳишгоҳи тибби бунёдии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон 5 шуъбаи илмӣ таҳқиқотӣ фаъолият мекунад. Дар онҳо самтҳои морфология, микробиология, микроциркулясия ва эндотелӣ, фармакологияи эксперименталӣ ва ҷарроҳии эксперименталӣ мавриди омӯзиш қарор доранд. Ин нукта зимни нишасти хабарӣ таъкид гардид. طبق اطلاع ریاست دانشگاه برای گذراندن تحقیقات علمی آزمایشگاه‌های این مؤسسه تحصیلات عالی با تجهیزات معاصر تامین بوده در بخش نگهداشت حیوانات علمی تحقیقاتی نیز برای گذراندن تجربه‌ها شرایط ضروری فراهم آورده شده است. سمت دیگر تحقیقات بر رشد فارماسیا و استفاده ذخیره‌های طبیعی وطنی روانه گردیده است. در مرکز تعلیمی علمی و استحصالی فارماسیا 20 نامگوی گیاهای شفابخش وطنی کارکرد شده، 57 نامگوی مواد دارویی برای مؤسسه‌های طبابتی آماده کرده می‌شود. натиҷаҳои фаъолияти илмӣ дар бахши нашриявӣ ва ихтироъкорӣ низ назаррас мебошад. Дар ин давра олимони донишгоҳ 7 монография таҳия ва чоп намуда, 11 патент ва 31 шаҳодатномаи пешниҳодӣ навоварӣ ба даст оварданд. омодасозии кадрҳои илмӣ низ яке аз самтҳои муҳими фаъолияти донишгоҳ мебошад. Дар 9 шӯрои диссертатсионӣ дар имсолаи 1 соли равон 23 рисолаи илмӣ ҳимоя шудааст. Аз ин шумора 2 рисолаи докторӣ, 15 рисолаи номзадӣ ва 6 рисолаи доктори PhD мебошад. ҳамчунин дар ин давра 33 кадри илмӣ, 3 доктори илм, 24 номзади илм ва 6 доктори PhD омода гардиданд. ҳамзамон донишҷӯён ва омӯзгорони ҷавон дар олимпиадаҳо ва озмунҳои илмии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона иштирок карда ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ ноил шуданд. донишгоҳ ҳамчунин барои рушди нашрияҳои илмӣ замина фароҳам овардааст. маҷаллаи илмӣ паёми Сино дар пойгоҳи байналмилалии илмии Scopus ҷой гирифта барои муаррифии натиҷаҳои таҳқиқоти олимони тоҷик дар фазои байналмилалии илмӣ имкониятҳои бештар фароҳам овардааст. натиҷаҳои нимсолаи 1 соли ҷорӣ нишон медиҳанд, ки фаъолияти илмии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино дар 3 самти асосӣ таҳқиқоти илмӣ, ихтироъкорӣ ва омодасозии кадрҳои илмӣ пайваста рушд карда истодааст. раванди таҳқиқот аз озмоишгоҳ оғоз шуда, тавассути мақола, монография, патент ва ихтироъ идома ёфта, барои рушди илми тиб ва беҳтар намудани амалияи табобатӣ замина фароҳам меорад.